салом бинандагони хабар тиҷи шоми 15 феврал дар тарабхонаи асакӣ дар Москав консерти овозхони ҷавону машҳури Тоҷикистон Мадина Ақназарова баргузор шуд. Дар ин рӯз Мадина Ақназарова ҳамчунин 22-солагиашро таҷлил кард. Ба табрику дастгирии Мадина Ақназарова ёру дӯстон, ҳамватанон ва мухлисонаш ба гулдастаю тӯҳфаҳо ҷамъ омаданд. Мадина нахуст ба саҳна баромада барои ба ҳузури ҳар тамошобинон изҳори сипос кард ва мухлисонашро ба рақсидану гузаронидани вақти хуш таклиф намуд. «Биёед бо ҳам бирақсем ва ин шомро хуш гузаронем», гуфт Мадина. Мадина Ақназарова мухлисонашро бо сурудҳои ҷадид ва дӯстдоштаи пешин шод кард. ӯ сурудҳои «Ай ёр, ёри ман», «Шаб ба армон рафтам бирақсем», «Ҷону дилам», «Кори ту пайваста озор аст, гӯй нестат» ва ғайраро пешкаши мухлисонаш намуд. дар тории инстаграмаш навистааст бо русӣ «Москва, спасибо вам большое за вашу любовь и поддержку. Это был замечательный вечер. Также выражаю свою благодарность организаторам этого концерта». Таҳти суруди «Бирақсем» ва «Ҷону дилам» ҳамаи тамошобинон аз ҷой бархоста консертро бо рақсҳои худ ба як хурсандии хонаводагӣ табдил доданд. Мадина ҳамчунин суруди тозаи худ «Оре»ро нахустин бор дар ин консерт иҷро кард, ки аз ҷониби ҳамагон бисёр хуш пазируфта шуд. Ман дербоз интизори консерти Мадина будам. Рости ҳар як сурудаш фикри ман маъно дорад ва худаш ҳам зебою боистеъдод аст, гуфт мавзуна мухлиси Мадина дар суҳбат. Дуюмин консерти Мадина Ақназарова дар Москав нахустин соли гузашта баргузор шуда буд. Шаҳр аз идора аз ҷониби ташкилоти Кавказшо барпо карда шуд. Баргузоркунандаи консерт низ Мадинаро бо озодурӯзаш муборакбод гуфта, ба ӯ хушиҳои зиндагӣ ва муваффақиятҳо таманно карданд. Муҳаммад, баргузоркунандаи озмун, дар даст торти зебое ҳамроҳ бо продюсери Мадина, холааш Тахмина Ақназарова ба саҳна баромаду ба нияти саломатию хушрӯзии Мадина аз ӯ хоҳиш кард, ки тортро бибурад. ҳамин тавр ровии шоу Роза Мариарти бо бурдае ки аз Ширини Музояда баргузор карда, қисме аз торти Мадина Ақназароваро дар ниҳоят ба мухлиси ашадии Мадина ба маблағи 7500 рубли русӣ беш аз 1100 сомонӣ фурӯхт. Ба гуфти баргузоркунандаи консерт, агар ҳамаи онҳое ки пештар занг заданд ба консерт меомаданд, ҳатто дар $5 ҳам ҷой намегирифтанд. ва ин буд дӯстони азиз имрӯзи видеои мо. Чӣ хеле ки мебинед, Мадина Ақназарова яке аз овозхони хуб аст. Овозаш ҳам зебо аст ба фикри ман. Шумо чӣ фикр доред? Шумо оё будед дар консерт? Ҳатман нависед дар комментария.